Zafira Selection соли барориш 2001 намуди берунаи мошин дӯстон намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет ойначош электроника коробкаш механик дӯстон инҷа CD плеер дорад мултирол мултиош пробегаш 25000 километр пробег ҳолати салони мошин ҳолати салони қафои мошин мотор 1.8 Екотек сӯзишвориш газ бензин газаш евро 4 расход чанта газ киди расход номаълум сосиям ман ҳолати мотори мошин дӯстони азиз ҳуҷҷатош 1 сола мебошад нархи мошин 56000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 767 40 48 Zafira Ops соли барориш 2004 намуди берунаи мошин дӯстон мани намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет ойначои пеш электроника коробкаш механик ду сиденияи пеш обогрев сидений инҷа CD плеер дорад пробегаш 135000 километр пробег мултирол сиденияш кожни дӯстон ин ҳолати салони қафои мошин шторкои қафош мотор 1.8 Екотек сӯзишвориш газ бензин газаш евро 4 расход чанд тако расходаш 10 литр газ киди 90-95 километр мегардад ин ҳолати мотори мошин ин мошин киҷо гашти ноҳияи бобоҷон гафуров ва гашти дӯстон нархи мошин 70000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 771 11 45 Zafira Enjoy соли барориш 2003 ин намуди берунаи мошин намуд аз қафои мошин дӯстони азиз ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет ойначош электроника коробкаш механик инҷа CD плеер дорад кондитсионерош кор мекунад пробегаш 175000 километр пробег ва ин ҳолати салони мошин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мотор 1.8 Екотек сӯзишвориш газ бензин
газаш евро 4. расход чанта газ киди? расходаш 10 та газ киди 85 километр мегардад. ёдовар мешим ҳуҷҷатош то охири сол аст дӯстон. нархи мошин 60000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 520 53 35. Zafira Selection соли барориш 2001. мани намуди бернаи мошин. мани намуд аз қафои мошин дӯстон. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ойначаҳош электроника, коробкаш механик. инҷа CD плеер дорад, кондитсионерош кор мекунад. пробегаш 178000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин дӯстон. ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 сӯзишвориш газ бензин. расход чанта? газ киди? расходаш газ киди 10 литри 100 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 51000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 635 04 04. Zafira B соли барориш 2006. мани намуди бернаи мошин. ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ойначаҳои пеш электроника, коробкаш механик. инҷа CD плеер дорад, сентр замок, пробег 247000 километр пробег. мультирол, рӯлош лифт. ин ҳолати салони мошин дӯстони азиз. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 2.2 экотек сӯзишвориш бензин. расход чанта? 100 мегардад. расходаш 9 литр ки 100 километр мегардад. ҳуҷҷатош 1 солина дӯстон. нархи мошин 60000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 891 02 00.